салом бинандагони хабар тиҷӣ, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Эмомалӣ Раҳмон дастур додааст, ки дар Тоҷикистон истеҳсоли мошинҳои сабукрави олмониву ҷопонӣ ба роҳ монда шавад. Дар ин бора вазири саноат ва технологияи нави Тоҷикистон Заробиддин Файзуллозода зимни нишасти матбуоте хабар дод, ки вай гуфт чанд рӯз қабл президенти Тоҷикистон дар як ҷаласа ба Вазорати саноат ва технологияҳои нав дастур дод, ки бо ширкатҳои олмониву ҷопонӣ гуфтушунид карда тавлиди мошинҳои сабукравро дар Тоҷикистон ба роҳ монад. Дар ҳақиқат ин яке аз ҳадафҳои асосии роҳбарии давлат ҳам ҳаст. Кишварҳои ҳамсояи мо назари Ӯзбекистону Қазоқистон бо ширкатҳои хориҷӣ истеҳсолкунандаи нақлиёти сабукрав кор карда истоданд. Мо низ ин хоҳишро дорем, ки лекин дар ин самт хеле кор кардан зарур аст ва сармояи хориҷӣ бояд ҷалб шавад. Мо дар ин самт кор карда истодаем, гуфт Файзуллозода. Вазири саноат ва технологияи нав афзуд, дар ҳоли ҳозир дар Тоҷикистон истеҳсоли трактор, автобус ва нақлиёти боркашр ба роҳ монда шудааст, ки ба Ӯзбекистон, Афғонистон содир шуданд. ва аз ҳамин кишварҳо дар ҳоли ҳозир корхонаҳои Тоҷикистон супоришҳои нав гирифтанд. дирӯз раҳбари давлат таъкид кард, ки бо ширкатҳои ҷопон ва олмон истеҳсоли нақлиёти сабукравро баррасӣ гирем. бале, мо яку якбора истеҳсоли онро ба роҳ монда наметавонем, аммо дар ҳамин ҷо васлу насб кардани қисмҳои эҳтиётии онҳоро мешавад ба роҳ монд, то як корхона ба вуҷуд ояд ва мардум ҳам ҷои кор пайдо кунанд. ҷалбу ворид кардани чунин ширкатҳои калон як кори мушкил аст, аммо ҳадди ақал як корхонаи васлу насб ва истеҳсоли нақлиёти сабукрав бояд бошад, зеро дар бозори мо талабот зиёд аст, афзуд вазир. Файзуллозода чорхҳои резинро мисол оварда гуфт, ки ин ҳам дар мо як мушкили бузург аст. истеҳсоли онро дар дохили кишвар бояд ба роҳ монд. мо аз ширкатҳои Корея, Чин, Русия, Беларус даъват кардаем, ки дар ин амр бо мо ҳамкорӣ кунанд, афзуд Заробиддин Файзуллозода. Вазири саноат ва технологияи нав гуфт, ки ширкатҳои мошинсозии ҷопону олмон лидерони бозор ҳастанд ва қисмати уммади бозори ҷаҳониро аз худ карданд. вай афзуд ҷаноби олӣ ҳам дастур доданд, ки беҳтарин ва қувваттарин онҳоро ҷалб кунем, то сифати молашон ҷавобгӯ ба меъёри бозори ҷаҳонӣ бошад ва дар оянда мо метавонем онро ба кишварҳои ҳамсоя содир кунем. бинандагони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канал обуна шавед. албатта ба комментария нависед.